Звонит, говорит, нам нужен Хема Фэмили. Мы говорим, давай зарегистрируйся, жди. Заказ сделаешь, придет, возьмешь из нашего офиса. Вот так. Привет. Добро пожаловать в наш Таджикистан. Мы очень любим вас. Мы этот, гостеприимные люди. Мы очень любим и уважаем вас. Я этот, одна женщина, которая этот, раньше никуда этот, у меня не было никаких работ. Тоҷикӣ гап зана. Тоҷикӣ гап зана. Ягонҷо кор намекардам, зани хонанишин будам. Домохозяйка, нигде не работала, сидела дома, занималась воспитанием детей. Хулоса, аз вақте ҳами ширкати Атомиро фаҳмидам, ки душворӣ надорад, ҳама ҷиҳатҳои мусбату манфиро фаҳмидам, аз он ҷиҳати қиммӣ надорад. Хостам ҳами ширкат дошта кор кунам. Аз рӯзе ки кор мекунам, С того момента, как она узнала, что в компании Атоми такая вот самый прозрачный маркетинг-план, то есть свои личные баллы не сгорают, можно работать без лишних вложений, и она приняла решение, что будет работать в этой компании. Аз рӯзе ки кор мекунам, аз кор ва фаъолияти худ хеле розӣ ҳастам. Очень довольна своей работой, очень Моро нравится чӣ компания. Азоб медиҳад, мо аз чӣ азият мекашем? Мне очень тяжелый, тяжело, короче. Вақти як зани фарзанди майдаҳак дорам, аз пеши мо ҳама тоҷикон аз контроли хуштоман, мисол, бисёр вай дорем да, судяҳо ба қавле мегузарем. Рости, ман да ҳамин аз сабаби анами товарооборот бисёр азоб мекашам. А сабаби доставка, а? Бале. Ей очень нравится работать в этой компании, очень нравится продукция, но так как она не может выходить куда-то работать, выходить там, делать доставку, ей сложно вот именно вот вопрос доставки. Хоҳишам чиз, хусусан хоҳиш мехоҳам, эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки агар дар Тоҷикистони мо ҳам зудтар кушода мешуд, мо аз ҳамин вай азият намекашидем, мо дар наздиктар мешуд. Очень надеется, что в Если Таджикистане в честно скором сказать, времени откроется. Вақте мебиёи, коробкаи ҳами хемохем ҳам қавазбинай, бовар кунед. Очень тяжело, говорит, поднимать нам самим доставку вот эту делать. Мы прячемся, говорит, открыто нельзя. Хемохим, говорит, тяжелые коробки. Мы хотим работать, но вот доставка немножко нас угнетает. Поэтому мы очень надеемся, что в скором времени у нас тоже официально откроется компания. Хусусан ҳамин.